агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон аз анҷоми тафтиши парвандаи нафаре хабар дод ки аз шаҳрвандон барои ҳалли мушкилоташон бо ин агентӣ ҳазорон доллар пул мегирифт. маркази матбуоти агентӣ рӯзи 31 май хабар дод ки алиакбар раҷабов, сарнозири шабакаҳои барқи ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе, ба боварии шаҳрванди А ки нисбат ба вай дар раёсати тафтишоти агентии зидди коррупсия бо иттиҳоми гирифтани пора парванда кушода буданд, даромада лоф задааст ки ин кор аз дасташ меояд ва парвандаи ӯро дар агентӣ метавонад қатъ кунад. бино ба гузориши агентӣ, алиакбар раҷабов аз шаҳрванд А барои қатъ намудани парвандаи ҷиноятӣ маблағи 20 000 доллар талаб намуда, аз маблағҳои талаб намудааш 10 500 доллар ва 2700 сомониро гирифта, ба манфиати номбурда ягон амали муайянро иҷро накардааст. агентӣ афзуд, дар натиҷа алиакбар раҷабов бо ин кирдори қасдонаи худ ба шаҳрванд А зарари моддӣ ба миқдори махсусан калон расонидааст, вале ин неҳод исми мансабдореро ки ба порахӯрии муттаҳам мешуд ва мехост дар ивази 20 000 доллар парвандаашро бубинад, ошкор накардааст. дар робита ба ин ҳолат нисбат ба раҷабов бар асоси моддаи 247 банди Б кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон бо иттиҳоми қаллобӣ ба миқдори махсусан зиёд парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида ба суд ирсол карда шудааст. бар асоси ин банди қонун ба алиакбар раҷабов ҳамчунин ҷазо ҷарима ба андозаи аз 1460 то 2190 нишондиҳанда, барои ҳисобҳо як нишондиҳанда 6 сомонӣ ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 8 то 12 сол, бо маҳрум кардани аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои муайян ё машғул шудан ба фаъолиятҳои муайян ба муҳлати то 5 сол ё бидуни он таҳдид мекунад.